салом алейкум дӯстони азизи ма. Иншолло ки хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали Мадина Таҷичка. Навори имрӯзаро тамошо кунед духтаро. Иншолло ки шумода маъқул мешавад. Я пашка самбуса хоҳиш карда буд. Ин апаҷони ма барои шуморо рецептша видео кардам. Ҳарчанд ки самбуса видеои пешинада бисёр буд. Бо я апа хоҳиш кардак ман навор кардам. Самбусаи мода камтарак ов, 2 дона тухм, яча зардиша гирифтам барои болош духтаро, намак, орд. Амахе хамиракша мекунем. Хамирша сахта как мехалем, ак сахти ба не нормальни хамирша мекунем духтаро. Баъдани қарак дам мегира, баъд рост чизиш мекунем, тунукш мекунем беҳтарини ма. Пеша видеоро тамошо кардам, лайкотуна бумонен. Кас подписаться кардаги нест, подписаться. Девочки, всем ассаламу алейкум, всем привет. Меня зовут Светлана, я блогер на YouTube. У меня почти 50 тысяч подписчиков. И сегодня хочу вас познакомить с южнокорейской компанией Atomy. Я тоже недавно начала там работу, и за месяц и 1 неделя уже заработала 7 тысяч рублей, ничего не вкладывая. У компании Atomy есть сертификат халяль, очень легкий маркетинг-план. Не нужно каждый месяц закупаться, как в других компаниях. Баллы ваши личные никогда не сгорают, только накапливаются. Нужно только зарегистрироваться, оформить один заказ примерно на 2000 рублей, и все. И начинаете строить свою команду. Всего в компании Atomy 2 веточки, у них бинарная система, 1 веточку вашу буду вести я. И так каждый из вас буду помогать. Так что, девчонки, приходите в мою команду, я всех вас жду, номер WhatsApp прикрепляю. Очень быстрый рост, за полгода, даже за 4 месяца кто-то выходит на доход от 100 тысяч рублей. Эта компания переходит по наследству в 3-е поколение. Может перейти вашим детям, вашим внукам. Так что, девочки, всех вас жду. духтарои хушрӯи ма бидроен да Atomy қатъиян ами хоҳара ки беҳтарини ма кор кунем пушаймон намешем, барое ки кори беҳтарине расход надора. Адаиҷа боша мазвола кумам хали роз кардам, 2 зволачашид жада гӯшти пиёз мареза кардам духтаро. Анамхе ака зволакума тунук кардам. Нем хали ҳардуша ҷамъ кардам мондум. ҳозир якташа руған мекунем, бо уша мегирем, дар болои иш мемонем. хеле беҳад хушрӯак меояд духтаро. Касе ки ба ин тарз тайёр кардагӣ нестай, як бор тайёр кунад ба тарзи гуфтагим, иншолло ки маъқул мешавад. ина ма дуюмша мондум духтаро. руғанш мекунем хушрӯак ҳамаи ҷоша. ва баъд мепурсем ки руғани самбусатонда чӣ медозем. духтаро руғани гов медозум, камтарак маска маргарин медозум. баъд чӣ иқак руғани нами алена, руғани авқоткунӣ. руғани гови худша тоқа кунӣ, хеле жирни, баъд чизи бад меояд, хушрӯи бад намеояда. анам хали ҷада аллакай мареза кардистам. бисёр шидан зволаком, ма ҳами 15 донаша кардам. воша да маразелник мондум истодан. назолакума ҷада тунук кардистам. ҷада мехоҳам ки миннатдорӣ ма ба ҳамаи шумо бирасонам. чанд қадаре ки ма шумо миннатдорӣ кунам камай духтаро. шумо ҳастем ки нами канали мо пеш мерава ва мо видео мекунем. агар шумо тамошо накунед смисл нест ай видео кунидада, намефора одама видео кунам. ҳамаи шумо дар раҳмати Аллоҳ мара тамошо мекунед, дастгирӣ мекунед ва бениҳоят дуои нек мекунед дар ҳаққам, дар ҳаққи оилам. ҳаматона ма аз барои Аллоҳ дӯст медорам. апаву хоҳаро, модарои азиз, худованд ҳеҷ вақт ғаму дарда набинен. ҳама вақт хушбахт бошен, хурсанд бошен. беҳтарини ма иҷада ма чиша начинкаша реза кардам чизоша. баъд намак дохтам, чорни перец тамом шуда буд, красни перец дохтам, тезак шава гуфтам ака, ба камтарак руғанш дохтам, руғани обични, барои хеле сочни шиданаш. шумо агар приправа ягон чӣ бихоҳем бидозен хушрӯчои ма. мехай ба анами тарз мепечонем духтаро. ман медонам ки занои тоҷик ҳамаш мошоаллоҳанд, ҳамаи ҳунаро ай дастошон мебиёяд. не ки видеои ма видеои мотиватсиони
бо ҳастаи одамое ки наметонанд ёд мегиранд. Манам худам беҳад бисёр чизоро аз занакҳои ютубо ёд гирифтагиам. намехай духтаро шумо созем хубен иншолло, мо ҳам шукри худо созем, дара мехонаем духтаро. ёсаминҷон дасадикай духтарои хушрӯи ма бо савол метен ки ёсаминҷон иқа тоҷикира хушрӯ гап мезана, урусира медона? ҳо духтаро, чӣ хеле ки ами тоҷикира гап мезана, урусирам ам хеле хушрӯ гап мезана. ами дадашам хидмам намефорам ки вақти хона биёя урусӣ гап занай. На мо медонем гап мезанем, хай чӣ мекунем, ҳамаи калимаро гап мезанем, медонем, не ки дар хона тамоман урусӣ гап намезанем. мисол ҳастаи оилае ки хонада урусӣ гап мезананд, не ки мо да ҳамин чиз маъқул нест. Мо мегӯем ки забони модари худмона гум накуна фарзандмон. дар берун урусӣ, хона даромад тамом тоҷикӣ. ҳо албатта ки урусиро медонанд. садик меравад, чӣ хел мешавад ки надонанд. ва бихоҳем ки забони модариро фарзандомон гум накунанд, дар хона урусӣ гап назанем. омадан ҷангшон кунем, бигӯем ки тоҷикӣ гап зан. духтарои хушрӯи ма, иҷама шумо дая дузандаи беҳтарина тавсия метим ки дар Москва медуза. шумо бихоҳен ай паплинои худтон рой мекунен, агар нахоҳен либосҳои аҷоибо дора. пайлайлиҷон духтуш хушрӯи мустаҳкамай ҳамаи намуди стила медуза. духтаро иҷада суратҳои камшай апайлайлиҷон канал дора. каналаш да пухтупазай духти киртоҳоай влоги оилавиай будроен подписатсия кунен. ма каналша да комментария закрепид мекунам. ҳама каса медроем апайлайлиҷона дастгирӣ мекунем. айноми канали ма салом мерасонен. бениҳоят хурсанд мешавам беҳтаринои ма. инам хали сатракҳои аҷоибо дора, нархошон даст расай. ҳамаи мо шумо харидан метонем духтаро. ҳама каса будроем апай мара дастгирӣ кунен, ма хурсанд мешавам. духтаро самбусак ма болоша тухм кардам, кинҷит кардам. ҷада аллакай самбусакҳои ма пухт беҳад хушрӯвак омадан. таҳошам суб сирхаки хушрӯ. шуморам ҳатман тайёр кунен. ҳамроҳи оилатон, ҳамроҳи фарзандотон нӯши ҷон кунен азизони дилам. чизе ки тайёр мекунам, чизе ки видео мекунам, ҳамаш барои шумоай. ҷада мехоҳам ки бо як комментария дигада ҷавоб битам. чи ами саҳар як комментарияро хондум. апаҷон навистае ки шумо ами самбусаву ҳами клубнику ҳам тарёра видео мекунен, одаморо қатъи шуошон ҷанг медозен, як кас дора, як кас надора. ман мехоҳам ки ама апада бугум, апай азиз, морам ҳамаи намуди пастиву баландиҳои зиндагиро дидагием. морам ҷоиш дагае ки хӯрдагӣ нестем, ҷоиш дагае ки пӯшидагӣ нестем. вақте ки одамизод шукрона кард, аллоҳи меҳрубон ба ҳамаи хушиҳои зиндагӣ, ҳамаи чӣ мерасонаша. вақте ки шукрона кард, сабр кард. морам ягон оилаи бой нестем. моам одди яки хок сораки неми чени ҳами одамое ки мехӯранд, морам ам хелием обични яке. апай азиз, хая ки видео ака ози ҳама видео мекунам, мепартоя, фикр мекунам ки ами ҳама дора, ами чени, ами ризқи рӯзиш ҳама дора. намедонам ак видеои ма кира қатъишуш ҷанг дохтам, надохтам, иша намедонам. ма дар ҳамаи видеоам қариб мегӯям ки хушбахт бошен, зиндагӣ хуб кунен, шавҳаротна ҳурмат кунен, мардако занотна ҳурмат кунен. ма ҳамаи видеоам да қариб ами гапора мегӯям. ма ҳеҷ кара қатъи ҳеҷ ка ҷанг дохтанӣ нестам. зани баақл ҳеҷ вақт ба як каса дид чӣ кор кард намехеза қатъишуш ҷанг намекуна. зани ба фикри ба кала. мисол мо ин рӯзо ким чиёро мебинем, ҳар рӯз қатъи агар шавҳаромон ҷанг кунем, магарам ки зиндагӣ накунем як рӯз. барои ҳам қадар моам ҳамаи пастиву баландиҳоро дидагием. ҳамаи одамизод сабр куна, аллоҳи меҳрубон ба ҳамаи рӯз мақсаду чизош мерасона, орзуҳош мерасона. иҷа духтаро ма гӯшбирён кардастам, дилу ҷигара бирён кардам. хостам шумода навор кунам. дилу ҷигарам хали майда кардам. чӣ кардам? намакш кардам, намак хурдак хушрӯвак, баъд як дона пиёза, як дона болгарира, як дона помидора реза кардам. аввал хушрӯ сирхш кардам, даҳанша пӯшондам, пухта қариб. баъд чизакоша дохтам. духтаро як бор ба ҳамӣ гуфтагим, касе ки тайёр кардагӣ нест, тайёр кунен.
ма бовар дорам ки дар шумо маъқул мешавад. Беҳад шира дора ки ба мазза меояд. Ҳамин дили ҷигара чӣ дар алови пазен, умуман ҳамин гӯшт дар алови паста пазен, баъд даҳнакиша пӯшонен. Овдора ки хеле мулоимак ки хушрӯ меояд духтаро. Хеле сирхак шид. Баъд ман чизакоша дохтам. Пиёзу болгари ҳамаша якҷоя дохтам духтаро. Фикр мекунам ки чанд комментарияда ҷавоб додам. Ягон гапи пасту баланд гуфта бошам, ай ҳаматон бахшиш мепурсам. Иҷада духтаро хеле хӯрокаки ман омода шид. Хеле болаззатакай. Шавҳарам да якеам хеле хостаи дилаш тайёрш кардам. Чӣ хеле ки медонем мо дигар гӯшт намехӯрем, гӯштинам хеле гов намехӯрем. Вақте мо отравӣ чидем дигар нафоридак монам чиз. Инам хеле духтаро ёкнен чӣ хеле чия хеле ширадори хушрӯай. Духтарои хушрӯи ман, касе ки каналам якум бор медирояд, агар маъқул шид ҳатман подписатсия кунен, колокольчика биҷиқен ки видеои маро ҳамаша тамошо карда бутонен. Ва видеои динагинаро кадоме ки тамошо кардаги нестай, азизони дилам бидроен ҳама каса тамошо кунен, лайкотона бимонен, беҳад хурсанд мешам. Чанд қа видеоро хушрӯ дастгирӣ кунен, ҳар рӯз як машбуда видео мепартом. Чанд қа просмотри кам бигира, баъд ман як рӯз пас, ду рӯз пас видео мепартом. Духтаро кадом одамеро ки тавсия метиҳам, ё интернет-магазинай, ё ки ширкатоай бидроен кор кунен, агар ки кор регистратсия нашидагӣ бошен, ва ё ки ягон дузанда, ягон тортпаза ман тавсия бутам, номероша сохранить кунен ки баъд чанд қа мезгара ба мегӯян апа ҳамун фалони киҷода буд, чӣ хеле буд, баъд ман наметавонам номероша ёфта. Бароям қадар бидроен подписатсия кунен, бидроен сохранить кунен номера кушона, то ки гум накунен. Барое ки дар телефони ман ин қадар номерай, ман ҳамаёро сохранить карда наметавонам духтаро. Ҷада навора ба охир мерасонам. Худованд ҳамаакта нигаҳбон бошад то видеоҳои оянда. Ҳама ҳақ соҳиби фарзанд шавен, хушбахт бошен. Худованд ҳеҷ вақт бемория набинен. Худо нигаҳбон то видеоҳои оянда. Баландтар гап зад духтарҷон. Kanalen